ассалому алайкум дӯстони азиз. Ман Ҳабибулло Қурбонов ҳастам. Агар моро фаҳмидаста бошед, гап занем ки овоз ҳаст ё нест. ин барои як проверка буд, барои тафтиш dur омадем. Ана ҳозир соат 8 ров нашуд. Акӯ 115 нафар dur омад, дига намебуроем, хай мемонем меиста, ҳеҷ гап не. камтар сабр мекунем то ин ки ҳама дароянд. Касе ки нав dur омад, салому алайкум. Салом дӯстони азиз. чиҳеле ки мебинед, имрӯз бародарони шабакаи Даво силка ва коду пароли шабакашон ба мо доданд, то ин ки дар омада айтани онҳо конкурса гузаронем. алайкум ассалом. чиҳеле ки мебинед, дар шабакаи Даво ҳамагӣ 1 2 3 4 5 та видео ҳаст ва 6000 қариб подписчик. дӯстони азиз, ма барое ки ҳамагон бубинанд, соф бигзарад амин бозимон, якта сайт ҳаст, рандомайзер мегӯянд. ман амин сайт, ман дар ин ҷо силкара мемонӣ, вай мешад, пайдо мешавад видеое ки мо бояд аз тариқи ҳамун видео конкурс гузаронем. ана пайдо шуд. ба хотире ки аз видеоҳои шабакаи Даво ҳамагӣ яктоаш ман амин дору барои бақоват кардани мардонагӣ. комментарияҳояш хело зиёд аст. мо ҳам тасмим гирифтем ки дар ҳамин видео, яъне ки нафарҳое ки дар ҳамин видео комментара мондагӣ ҳастанд, ба ҳаминҳо конкурсро гузаронем. мегузарем ба сайте ки нафари ғолибро пайдо мекунад. мана ин аст, аллакай мо силкаро мондем. картинкаи видеоро чиҳеле ки мебинед, аллакай пайдо шуд. мехостам як бор дига ҳам пурсам ки ҳамин шумо овозои моро фаҳмидаистен ё не? овозо ҳаст. беҳтарин. шартҳои видео, шартҳои конкурс ҳамин буд ки зери ана ҳамин видео ки барои бақоват намудани мардонагӣ гуфта номи видео ҳаст. шартҳош ҳамин буд ки дар зери ҳамин видео ҳатман комментария навиштан дар кор аст, обуна шудан дар кор дар шабака ва дар дохили комментария ҳатман калимаи Даво бошад, чӣ ба забони англисӣ ё ин ки ба забони русӣ фарқ надорад. 168 нафар ва нафаре ки дар ин ҷо ҳоло вақте ки ман зер мекунам, ман ҳамин тугмачаи рандомайз ном дорад, вақте ки зер мекунам, як комментария пайдо мешавад. комментария яъне ки як нафар агар дар он ҷо дар навиштаи он кас калимаи Даво набошад, мо мегузарем боз ба дигар кас. агар калимаи Даво бошад, он кас бурд мекунад ва ба ҳамин тамом мешавад конкурси мо. дӯстони азиз, бори дигар хостам шуморо огоҳ кунам ки ман Ҳабибулло Қурбонов ҳастам аз шабакаи Голос Мигранта. дина ин бародарҳои мо ки барои якду корҳояшон ба Тоҷикистон рафтагӣ ҳастанд, дина аз Тоҷикистон гузаронданд. мутаассифона свияз дар он ҷо маълум аст ба ҳама, аз ҳамин хотир часпи чӣ кор шуд намедонам, нашуд. хулосаи гап ба ин рӯз гузоштем ва ман мегузаронам. ҳама тайёр аст. 170 нафар аст дар эфир, 29 лайк. ва нависед ки оё шумо тайёр ҳастед ки ман ҳамин тугмачаро зер кунам ва дар ҳамин давоми якчанд сония ғолиб маълум шаваду мо ҳам ҷамъбаст кунем, шумо ҳам рафта хоб кунед. сариш кунем бачаҳо, кан я нависед бинем. бале ҳо сариш кун. иншаллоҳ тайёрем. тайёр ки бошед, хоб оғоз мекунем. 1 2 3 ман ҳамин тугмачаро зер мекунам, ҳозир ғолиб пайдо мешавад. рафтем. ман зер кардам, загрузка рафта истодааст. ҳозир инҷо бояд комментария пайдо шавад.
дар ин ҷо як кас навиштааст ки салом алейкум, хай чи хай ия чиз я рис каватай яке мебардорем. ҷавонон теҷеке миллӣ. Ин кас бурд накардам дӯстони азиз, чунки ин кас шарти бозиро иҷро накардан. Дар он ҷо бояд дар комментарияи ин бародар калимаи даво мебуд. Аз ҳамин хотир мебинед мана ин такрор аст, такроран зер мекунем ва нафари дигар пайдо мешавад. ин ҷо мутаассифона ин бародари мо бурд накард, чунки шартҳоро иҷро накарда буд. дигар кас мунтазир мешавем. хотиррасон мекунам ки ман тариқи телефон паймои эфир карда истодаам ва дар ин ҷо дар компютер аст. фикр мекунам ин кас ҳам бурд накард. чӣ бало. Дилшод Самиев: салом алейкум ба халқи ғарибҳо ва ба ширкати даво. Оҳо, навиштааст ку. Ман рости 2 то дору харидам. Доруҳо хело хуб. Ширкати даво зинда бошен. Агар телефонро дар писари ман диҳанд, он хело хурсанд мешавад. Табрик, писари шумо соҳиби телефон шуд ва акнун чӣ хеле ки мебинед, Дилшод Самиев соҳиби телефони Redmi Note 8 Pro гардид. ин бародарро табрик гӯед. Барои писарашон мегуфтааст ва намедонам дуо кард, чӣ кор кард ки писарчаашон соҳиби ана ҳамин телефон шуд. Як бор ҳам не, 2 бор дар ин ҷо номи даворо навиштааст. Шартро 100% иҷро кардааст. ва бародар Дилшод Самиев, агар шумо ин ҷо бошед, нависед рақамҳои телефонатонро. ҳатман суроғаи шуморо пайдо намуда. Агар дар дигар областҳо бошед, тариқи почта Россия, агар дар Москав бошед, тариқи курьер, телефонро бурда ба шумо медиҳанд. ё ин ки метавонед ба ширкати, ба офиси мо биёед, офиси Голос Мигранта. марҳамат. дар комментарие ки дар ягон ҷо навис бародари азиз. агар ҳамин ҷо бошӣ, бародар Дилшод Самиев, садоятро баланд кун. дӯстони азиз, мо танҳо тариқи онлайн мегузаронем ва агар нафаре ки бурд кардааст дар ин ҷо набошад, мо бозиро идома медиҳем. бояд нафари бурд мекардагӣ ҳамин ҷо бошад. 1 дақиқаи ровна мунтазир мешавам, ваъд бозиро дубора оғоз мекунам. Дилшод Самиев бародар, агар ин ҷо бошӣ, навис. агар набошӣ, мо бо дигар кас давом метиҳем. дӯстони азиз, барое ки ноҳаққӣ нашавад, ман фикри шуморо мехоҳам бифаҳмам. давом диҳам ё ин ки бо ҳамин табрикаш кунем? дӯстони азиз, зуд нависед. давом диҳем. 211 нафар аст дар ин ҷо. давом ба пеш, давом диҳед. не табрик на. фикрҳо ду тақсим аст. нафаре ки комментарияшро шумо хонда истодаед дар ин ҷо нест. давом диҳем бозиро ё ин ки бутеш брава. мо ҳамиҷа бале. ин нафаре ки комментарро навиштааст ва иштирок накарда истодааст, ки медонад ки дуюмбора ба ин ҷо медарояд ё ин ки намедарояд. бо ҳамин хотир 207 нафар аст дар ин ҷо. ман давом медиҳам. нафарон бачаҳои ширкати даво ҳам гуфта истоданд ки давом диҳед ака. хоб, давом медиҳем. зер кардам. Дилшод Самиев: узр бародар, айби худи шумо аст ки дар ин рӯз иштирок накарда истодаед. мо гунаҳгор нестем. хотиррасон мекунам нафароне ки дар ин ҷо нестанд, номашон барояд ҳам бурд намекунанд. Нозанин ТВ: ин ки аст? Беҳтарин даво. ҳам ба забони русӣ, ҳам ба забони англисӣ навиштааст. Нозанин ТВ: ин ҷо ҳастед ё не? дидам шуморо. ҳаям. ама акнун нафаре ки дар ин ҷо ҳузур дорад, апаи Нозанинро табрик гӯед. телефонро бурд кард. апаҷон, шумо дар ин ҷо рақами худатон, агар ки набошад ягон мардинаро ақаллан нависед, рақами ягон мардинаро аз худатонро не, то ин ки ба шумо занг задаву шуморо нороҳат накунанд. апаи Нозанин, шуморо табрик мегӯем, чунки шумо фаъол будед, дар ин бозӣ иштирок кардед ва Redmi Note 8 Pro ранги
сабзаш насиби шумо шуд ва ба ҳамин мо бозиро ҷамъбаст мекунем. апаи нозанин, шумо агар тавонед зери ҳамин видеое ки ҳаст мо ком гузарондем, зери ҳамин видео ман бурд кардам гӯён ягон рақам нависед, ягон рақами мардинаро ҳатман, намедонам бародаратон бошад, касе бошад ки мо бо он кас ба алоқа баромада телефони шуморо ба шумо бурда расонем. боқимонда дӯстони азиз, ба ҳамаи шумо шаби хуш, ҳаматонро худованд нигаҳбон бошад. мо кӯшиш мекунем чунин розыгришҳоро кам кам пешкаши шумо намоем, то ин ки шуморо кам кам хушбахт кунем. хайр дӯстони азиз, боқимонда ба ҳамаатон бурдборӣ хоҳон ҳастам. эфирро маҳкам мекунем.